Ин ҳаққониме, ки ёшитон шумо оими Ленин будид? Не, оими Ленин хато, ман оими Сталин будам ёшимба. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Чӣ хел ки шумо фаҳмидед, дина ман гуфтам, ки шумо ба ман оими Сталин будам, вале аммо пеш аз оими Сталин шудан ман оими Ленин будам. Барои ҳамон дига хел нафаҳмидон, ман Ленина нағз медидам. Ҳоли ахири сол ва ту ганда мӯл экзамен месупурӣ, амиқа кучук бой монда мешӣ, ки чанд пул медодаги ту? Пул ки мегузаштагими, 200 сомон. Бачаҳо, дар метро як бӯй ахир чӣ мекунен? Бӯи пой кӣ боша? Бӯи пой Довуде ба фикрам. Дарам кала зардод. Э, ман нестам, бой ма бу намекард дар шайленко. Э, аки ҷошай? Ай, ТҶК. Аки ҷош? Ай, Кулов, ҷигараш.